ادامه برنامه در چارچوب قراردادی با امضا رسانیده همکاری فدراسیون بین‌المللی جودو، فدراسیون جودوی تاجیکستان، کمیته ملی المپی تاجیکستان و وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان لایحه جودو در مکتب‌ها در شهر کلوب ولایت ختلان نیز راه اندازی گردید. شهر موضوع در گزارش همکاران منطقوی ما از شهر کلوب. тавре дар барномаҳои қаблии хабар аз телевизиони варзиш иттилоъ дода будем, амалишавии як лоиҳаи ҷадид аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар 10 шаҳру навоҳии мамлакат таҳти унвони ҷудо дар мактабҳо идома дорад. дар қатори дигар шаҳру навоҳии Тоҷикистон муҳассилини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40 ҷамоати деҳоти шаҳри Кулоб низ бо лавозимоти варзишии ин риштаи гӯштин таъмин гардиданд. зимни маросими тантанавии супоридани тӯҳфаҳо қайд гардид, ки ҳадафи асосии барномаи мазкур ин омӯзонидани кӯдакони синну соли аз 5 сола то 12 сола аз маҳорати иҷтимоӣ, таълимӣ ва ҷисмонӣ тавассути дарси дзюдо мебошад. роҳбарияти Федератсияи дзюдои мамлакат дар маросими идона дар ҳузури намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Кулоб ва таҳсилкунандагони мактаб кӯмаки техникиро аз қабили татамии варзишии дзюдо ва либосҳои варзишии кимоно тақдим карданд. намояндаҳои Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Кулоб ташриф оварданд ва дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40 ҷамоати деҳоти Кулоб наврасону ҷавонони ин муассисаро бо либосҳои варзишӣ ва гилеми варзишӣ таъмин намуданд. намуди ҷудо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва алалхусус дар шаҳри Кулоб рӯз то рӯз рушду густариш ёфта истодааст ва бо дастгирии Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон боварӣ комил дорам, ки наврасону ҷавонон ба ин намуди гӯштини дзюдо таваҷҷӯҳи беандоза зоҳир мекунанд ва алалхусус шумораи ҷалби ҷавонон дар шаҳри Кулоб ба ин намуди варзиш зиёдтар мегардад. иттилоъ дода шуд, ки дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи мазкур мураббии дзюдо ҳар моҳ аз ҷониби Федератсия бо маош барои таълими дарси дзюдо дар мактаб таъмин карда хоҳад шуд. барои ин кор дар шаҳри Кулоб яке аз мутахассисони ҳирфаӣ, мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Зариф Назриев ҷалб карда шуд, ки минбаъд ба ин кӯдакону наврасон машқу тамринҳои дзюдо меомӯзад. мо ҳаракат мекунем, ки дар ин мактабҳо аз ин мактабҳо варзишгарои худро тайёр карда ба мактабҳои варзишӣ пешниҳод карда ва варзишгари хуб шуда дар мусобиқоти байналмилалӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи баланд бардоранд. қисмате аз наврасони муассисаи мазкур ҷорӣ шудани машқу тамринҳои ҷудоро дар толори варзишии муассисаи таълимӣ ва хушнудӣ пазируфта, мақсад доранд, ки аз нозукиҳои ин риштаи варзиш бохабар шуда дар оянда ҳамчун варзишгари касбӣ ба камол расанд. ман пеш аз ҳама миннатдории худро ба раиси Федератсияи гӯштини ҷудо мерасонам, ки ба ин ба ҳамон мактабачагон ин гилемҳои варзишӣ ва як чанд адад либосҳои варзишӣ тақдим намуданд, ки мо аз ин корҳои ғамхоранаи раиси Федератсияи ҷумҳурии Тоҷикистони ҷудо истифода бурда нақши босазиро дар ҷомеа мегузорем. масъулини соҳа умед бар он доранд, ки бо фароҳам гардидани шароити муосири машқу тамрин барои кӯдакону наврасон, имкониятҳои дарёфти чеҳраҳои нави касбӣ барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ афзун гардида, ба ин васила ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим боз ҳам бештар мегардад.